салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Инак қисми сеюми анамин видео аз кӯҳнабозор мешава. На тамошо кунед. Анамин спальни гарнитур, диван, тумбучкоҳош, шифонерош, баъд ин тараф дабоинаи намудо 4000-5000 сомонан ино. Инаиш боша шифонер надора 2000 дам метян. Марҳамат тамошо кунед, бинед. Ча стенко аста. Стенкоям ҳар хелаи нархошон. Инами 1500, 1700, 2000 сомон ҳамихел нархо доран. Ё бори дигар ма такрор мекунам ки касое ки намедонанд, кӯҳнабозор дар бозори Сахова дар шаҳри Душанбе пушти бозори Ганҷинада қарор дора. И бозор ҳар рӯз кор мекунад, вале рӯзои ҷумъа бо анамихе одамо аз хонаҳо бисёр бор меоранд. Мисол либоса меоранд, баъдан курпачаву болишу амхел чизо меоранд, мефурӯшанд. Марҳамат, агар касида лозим боша биёед. Анаи ваё ҳастай, ваё газ плито ҳастай. Ино 1100 сомонӣ бо арзон мешава. Анаи коричневи якумш боша 900 сомон буд. Ана иноша бинед, инош боша 1100 сомонӣ. Ҳам газай, ҳам плита. Бе баллонан некин, баллонои газшона шумо ҷудогона метавонед харидорӣ кунед. Марҳамат, анамино ҳамаш дар кӯҳнабозоран. Омада бо нарх наво кунед, арзон мекунанд. Инора навошон 2,5 таяй, 2500 сомон, 2000 сомон, ҳам хелай навош. бинед чӣ хеле ба мо гуфтан, дар ҳолати хеле хуби корияй, яъне кор мекунан нағз. Анаиша бинед 3 та плита дора, 1 та газ. иҷада дӯстони азиз, иноям амхе кухни гарнитуро будан. Ин тарафам бадан иноям бинед. Иноям анамхе 3000-2800 сомонан. 2,40 2 метру 40 сантиметраш ҳамин нарх меғалта. И дизайнша ман нав дидам, бисёрам хушрӯ. Иша нав кардиян. Баъд ҳаст 1700 сомонаш. Ваям 2,40, фақат ки тахташ дигар хелтарай. Ами дарозиш 2 метру 40 сантиметрай. Нархаш 1700 сомонай. На марҳамат. Иҷада бо мойко ҳастай. Мойкоям ҳар хелай рости нархои мойкора напурсидем. шумо тақрибан бинед, ино ҳамаш наван. Ана ино сурх, анами сафед бинед, анами ино 1700-1800 сомонаян. 2 метру 40 сантиметраш ҳами 1700-1800 сомонай наван. Анай коричневишам бори нав. Ба дӯстони азиз, иҷада ман мехоҳам шумо да ҳами комплектора нишон диҳам. Дивану креслайна бинед чӣ хушрӯвай. ира 4000 сомон гуфтам, бо арзон мешава. касое ки дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед омада бо аз наздик бинед ва нарху наво карда сипас харидорӣ кунед. иҷада бо тройкаҳои дигар хелам аста. ина бинед, ино 2500 астай, 3000 астай, ҳамхеле бо ами чизо астай, дивано астай. ина рақами телефони фурӯшанда дӯстони азиз 985 96 92 96. метавонед занг зада бо пурсон шавед. иҷада бо ҳамин дивану кресла агар шумо харидорӣ кардан хоҳед, дар ҳамин бозор шумо метавонед аз 1000 сомон боло пайдо кунед. намхе диваное ки ваям комплектан, тройкаян. анаи сафеда бинед, устира нархша напурсидем, фақат анами комплектшо напурсидем, тамом. вале шумо дар назар дошта бошед ки чунин бороям ҳастай. анаи детажа истифода бурдагиай 1100 сомон гуфтам, бо арзон мешава. ира як вақт ма ба навор гирифта будам, навош 1500-1700 сомон буд. айнош боша истифода бурдагиян 1100 сомон гуфтесиян, бо арзон мекунан. шояд ки шумо бо 800-700 сомон даям тонед инора харидорӣ карда. тахтагӣ, чӯвиёи хушрӯвай, сифатҳои ино нақстара. мисол чӣ намеша, безеб намешава. баъд анаи дӯстони азиз, бисёрам спальни гарнитури хушрӯ.
ира нархша 7000 сомон гуфтам. Диванаш астай, чизаш астай, шифонеруш, ойнаш. Ну оригиналан, хушрувоян. Ира нави навуш, ами мебелни магазинода. Чӣ хеле ба мо ами фурӯшандо гуфтанд 12000 сомонай. Инҷода 7000 додисиян. Ҳолати кориш хубай. Ами намудуш хушрӯ метова. خیلی در دیگر ویدیو ما گپ میزنم و باز هم تکرار میکنم تماشابینان عزیز، شما اگر میبل یا اینکه یگان تکنیکا اگر خریداری کردن خواهید از این بازار، اول رفته نو نرخش بینید، بعدا با اینجا بیایید. انا این ستولو را بینید، 8 ستول داره. یک تا ستولی کلونی خوشرو داره، برای چایخوری هم خوشروی ایه، برای استالوی مونی یا اینکه برای کارخانه هم نغزای. ира 2800 сомон меган, бо арзон мекунан. Бинед ва ёш тахташ хушрувад, анамис тахтаи стулош ва ян чӣ хеле меган дарахтай, тахтаи тозаяй. Иҷа дози иҷа чанд намуди дигар ҳами спайни гарнитуро ҳастай, нархошон 4000 сомон. ана бинед бо арзон мешава гуфтан. марҳамат матрасоша бинед. иҷада шумо ҳам нав пайдо карда метавонед, ҳам кӯҳна, ҳам ҳами борои беӯам бисёртарай. баъд метавонед ки якташа интихоб карда харидорӣ намоед. ана коричнев, ана и сафед. ҳолати кории сафедаш камакак вай таракай бисёр истифода бурдагиян, вале ина намудош хушруван. ана мин намуде ки ҳафта гуфтаистиам бо арзон мешава. вай хушрувай. ана бори дигари стула ман нишон метиҳам. тамошо кунед. дӯстони азиз, иҷада яктай дига тройкаяй бисёрам ваяй навай, бисёрам хушрӯ, вале мутаассифона соҳибуш набуд. нархи аниқи маълум нест, вале шумо дар назар доред ки ҳам хеле чизам мефурӯшанд дар инҷа. агар ки шумо омадан хоҳед, метавонед бинед ва нархи навош аниқ карда сипас харидорӣ намоед. ва ёшам ҳамашанам хе напанав чӣ холошам. иҷада бо ҳаст диванои пешинаи ягодама. инора шумо 700 сум, 800 сум, 500 сум ҳам хеле нархудам мегиред пешинаҳора. баъд астай чизое ки камака бисёр истифода бурдагиян, чӣ хеле меган чизои қадима бо ваё арзонтаран. ина кровати детски манишча барои кӯдако вай 300 сум, 400 сум ҳами хела нархошон. иҷада дӯстони азиз якта уголок дидам. уголокам хушрӯ. ай боша шкаф купеяй дӯстони азиз. ана баъд вай бидай. кухни гарнитур 1300 сомон. ик ваяй майда чай. намиқагай. намедонам. ба фикрам ки 120. айнай боша гуфтан 500 сомонай. соҳибаш набуд ва яктай дига фурӯшандаи дигара пурсидем. 500 сомон гуфт вай уголока. чӣ хеле ки ма гуфтам. дӯстони азиз, пурраҳози видео шидагӣ нест. ай бозор ягон рӯзи дига бо ма ба ҳазуртар омада ира бо хушрӯтар видео мекунам барои шумо ва баъдан шумо метавонед нархи навро бинед. ана иҷа хонтахтаи истифода бурдагӣ ваяй нами калониша бинед чанқай. вай хонтахта 150 сум буд. иҷада анами хел чизои навам мефурӯшанд. анами брижо ҳамаш 30-35 сомонияй. ҳам барои наврасон аст, ҳам барои мисол мардҳои калон. марҳамат тамошо кунед. 30-35 сомон. и дар дуюм ряди ҳами бозорай. дар дуюм ряди кӯҳна бозор. баъд спартивкош астай. спартивкошона 100 сомониву 90 сомонӣ гуфтан.
яъне ки ҳамроҳи брижаш ҳамин қадр меғалта нархаш. марҳамат, касое ки омадед дар назар дошта бошед ки хеле чизоям ҳаст дар иҷа барои харидорӣ кардан. баъд сместитло ҳастай, ҳама ҳамин чизо, плитоҳо ҳастай. на марҳамат, брижо иҷадам ҳами хелай 30-35 сомон нархҳои